шурӯъ аз 11 феврал дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд барои дарёфти ҷоми сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мусобиқаи даставии футболи хурд оғоз ёфт. дар ин мусобиқа 19 даста аз ҳисоби шуъбаҳо ва ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иштирок намуда байни ҳам сабқат хоҳанд кард. баргузории мусобиқаи мазкур дар партави чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба муносибати рӯзи артиши миллӣ ва наврӯзи байналмилалӣ ҷараён гирифта, ғолибон дар арафаи ин ҷашнвораҳои умумимиллӣ қадршиносӣ мешаванд. дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини аввали сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил иштироку суханронӣ ва мақсади баргузории чорабинии варзиширо шаҳр дод. мавсуф ҷалби кормандон ба намудҳои гуногуни варзишро омили пояндагии саломатӣ, авҷдиҳандаи нерӯву зебогӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим арзёбӣ намуда, таъкид дошт ки варзиш дар реҷаи кории мақомоти корҳои дохилӣ мавқеи хос дорад ва ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ мебошад. ман миннатдории худамро ба роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ мерасонам, ки чунин мусобиқа барои мо кормандони вазорати корҳои дохилӣ ташкил намуданд. мехоҳам ки чунин мусобиқаҳо доим гузаронида шавад, зиёд шавад, ки мо кормандони милитсия бо варзиш машғул, доим варзиш машғул бошем, ки варзиш барои мо кормандони милитсия бисёр муҳим мебошад. мусобиқа таҳти назорати масъулини шӯрои ҷумҳуриявии варзишии Динамои вазорати корҳои дохилӣ бо доварии устодони варзиш ва мураббиёни Федератсияи футболи хурди вилояти Суғд сурат гирифта, аз рӯи реҷаи системаи даврӣ ҷараён хоҳад гирифт ва дастаҳои беҳтарин ба давраҳои баъдӣ роҳ меёбанд. бозии дастаҳои хадамоти давлатии муҳофиза ва шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич оғозбахши мусобиқа гардид, ки ба пирӯзии дастаи хадамот бо ҳисоби бузурги 9-4 хотима ёфт. тибқи барномаи мусобиқа ишғолкунандагони 3 зинаи ифтихорӣ соҳиби ҷом ва медалу тӯҳфа хоҳанд шуд. бар замми ин маҳорати футболбозон дар алоҳидагӣ қадршиносӣ мешавад.